дастаи ҳулбуки ноҳияи восеи ғолиби чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар мавсими соли 2024 гардид. ҳулбук дар ин мавсим садри ҷадвали умумии чемпионатро ишғол кард ва бо вуҷуди он ки миёни дастаҳои шомили Лигаи Якум муборизаи шадид сурат гирифт, вале ин дастаи ноҳияи восе дар ниҳоят ғолиби чемпионат гашт. Дар бозии охири мавсим ҳулбук дар майдони худ бо дастаи Душанбе бозӣ намуда бо ҳисоби 1-0 ғалаба намуд. Даста дар ҷараёни мавсим 24 бозӣ анҷом дода дар маҷмӯъ соҳиби 62 имтиёз гардид ки ин барои ғалаба дар Лигаи Якум кофӣ буд, зеро ишғолкунандаи зинаи дуюм дастаи Парвози фурудгоҳи Хуҷанд 2 имтиёз камтар ба даст овардааст. Бо охирии ҷамъбастии мавсим миёни дастаҳои футболи ҳулбук ва Душанбе дар ҳузури мухлисони зиёд сурат гирифта, ҳамзамон соҳибони майдон дар майдони худ тавонистанд ки 3 имтиёзи муҳими дигарро соҳиб бишаванд. ҳулбук аз зумраи тимҳои футболи сермухлиси ноҳияи восе буда акнун бо гузашти солҳои зиёд бори аввал имкон пайдо намуд ки дар Лигаи олӣ бозӣ намояд. Дастаи ишғолкунандаи зинаи дуюми ҷадвали умумии Лигаи Якум Парвоз барои баромадан ба Лигаи олӣ бо дастаи 11-уми ҷадвали умумии Лигаи олӣ Панҷшер бозии гузаришӣ анҷом медиҳад. Ба иттилои Лигаи футболи Тоҷикистон, ҳулбук дар он сурат дар Лигаи олӣ баромад мекунад ки аз марҳилаи литсензиякунонии дастаҳо дар мавсими оянда ба хубӣ гузарад. Ёдовар мешавем ки қаблан дастаи дигари ноҳияи восе Файскан дар Лигаи олӣ баромад мекард. ниҳоят орзуе ки тамоми ноҳияи восе 26 соли интизор буд, орзуи амалии мо дар ривиши лига баромадан буд, яъне ки Лигаи олида баромадани дастаи мо буд. Мо ҳамин орзуро имрӯз насиб гардидем. Ма ба ҳамин футболбозони дастаи ҳулбук миннатдории сипоси худро баён менамоям ва гуфтаниам ки дар Лигаи олӣ бо ҳамин сатҳи баланд, бо ҳамин пешрафт ё бо ҳамин ҳаракатҳо чемпион мешавем.